сигор, арақ, аз ҳама ин бояд парҳез кунед. Бале, дасткашӣ баъд ба қулаҳои баланд мерасӣ. Инро Холов Афзалшо тонист. бо ҳамин сабаб ӯ метавонад дар оянда ба дараҷаи элита баромад намояд. گفتیم برای سلامتیش کمتر وزنی میکنه، سلامتی تونده یکی وای میشه. گپی ما رد کرد و خودش همین رو انتخاب کرد. بچه یوش بود با یک گوسفند کشتیم، یک استخوان کلان داد دستش. استخوان. با جای رفیق داریم سبحان میگم. با قطعی ایداری خونه در اومدیم. چیکو کردستی و همین استخوان خودی استایده با اکه سبحان چی میگه؟ ما گفتم پهلوان میشه. مثلا یا وزن کلان میبینیم، مثلا 250 کیلو و دهان گفتن آسان وقتی که در تگ همون وزن میدروی میبرداری میشینی میخیزی یک قدرت داره. Все равно наши спортсмены, выезжая за рубеж, они выступают и показывают хорошие результаты. И везде, где они показывают хорошие результаты, везде наш флаг поднимают, а флаг у нас один. Мы все граждане Таджикистана. салому дуруд ба ҳамаи шумо мухлисони азиз, дӯстдорони ҳамешагии телевизиони варзиш. Бозам лӯбалои ҳам ҳастем тариқи барномаи навбатии ифтихор ва имрӯз мо дар бораи кору зиндагинома ва қаҳрамонии як нафар ҷавоне барои шумо қисса мекунем ки ҳатман боиси таҳсину офарин аст. Афзалшо Холов. хуб, Афзалшо, хуш омадӣ ба барномаи ифтихор ва ба телевизиони варзиш. Ташаккур. Афзалшо Холов 3 сентябри соли 1995 дар шаҳри Душанбе чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон аз соли 2014 то 2017, қаҳрамони Осиё ва қаҳрамони мутлақи Осиё, дура қаҳрамони ҷаҳон ва як маротиб қаҳрамони мутлақи ҷаҳон оид ба сеарба, дорандаи нишони тиллои бозиҳои Исиққул, барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон соли 2018 дар Канада, устоди варзиши ҷумҳурӣ оид ба пауэрлифтинг. Афзалшо дар хонаводаи марде аз табори коргари Одӣ Саъдулло Холов ва дар ҳалқаи 5 ҷигарбанди дигар дар Душанбе дидааш дунёро дидааст. Дар доди 10-солагӣ даводаву ҷасту ғалтону хезон умри бачагиаш зуд пӯё шуд. То ҷои тавону имкон қиблагоҳ ба ҳама фарзандонаш шароити арзандаи таҳсилу зиндагӣ муҳайё мекард, то онҳо аз чизе камӣ надошта бошанд ва ба ҷуз таҳсили дабистону омӯзиши илму дониш дигар вақту фурсати умри гузароро бар ҳадар барбод надиҳанд. Афзалшо дар байни бачаҳои ман бачаи чӣ гӯям ба ҳамин спорт бисёртар варзиш машғулияти зиёдтар дошт. аз ҳамон аҳду овон Саъдулло Холов ҳама шербачаҳояшро аз сидқу самимияти воло меҳри падарӣ бахшидаву дар тарбияву рушду камолёбии эшон саҳми вижа гирифтааст ва ҳар кадомеро вобаста ба майлу мароқу меҳру муҳаббаташон ба пешаи писандида пайвастании нугусастанӣ бахшидаву Афзалшоро аз нигоҳи нахуст мушоҳида карда ки оянда аз ӯ воре як навраси расидаву тану тушманду тавонову тарғил, як паҳлавони пуштӣ мерӯяд, чаро ки
падар худ пушт ба пушт паҳлавон буду паҳлавонпарвару паҳлавоншинос. маҳаллода қишлоқҳода деҳода гӯштӣ мешид. Ман мерафтум дусе кас қати гӯштӣ мегирифтум. ҳамаи шавқ мада мондагӣ буд. аввал ман ягон ҷода машқ намекардам, худам медромадам гӯштӣ мегирифтум. хай гоҳе мезадам, ман гоҳе мезадам. хай ноумед намеомадам. ҷоида мешуд гӯштӣ, ман худам бачаи 15, 16, 17, 18 то сафи хизмата даъват кардана ман гӯштӣ мегирифтум. ина баъд мо бурдем чизи калени дамондам. бачаи ёш буд. ба муаллимшо нигоҳ кард, як 5-10 кас гудак буд. ба гуфт ин мешавад. ман худман медонистам ки мешавад. барои чӣ ки бачаи миллатпур буд. дар ғояти нишоту завқу ҳавасу ҳавсалаи гирову боло афзалшои гавроянда ба гӯштӣ на камтар аз 5 сари сол дар ҷудо машқу тамрин варзиду тушу тавон дар ҷисму ҷон зам кардан ёрист ки ту гуфтӣ дар ин асно дар майдонҳои хурди гӯштигирӣ ба ҳангоми солҷашнҳои иди наврӯзу баҳор чун як паҳлавонбачаи боғайрат майдондорӣ мекарду зурозмоӣ ва азаш ҳама ифтихорманд буданд. афзалшо то ҷое ки мо дараку паяк дорем ва медонем то аз синни хеле хурдсолият аз овони ҳанӯз бача буданат дар риштаҳои гуногуни варзиш шуғл доштӣ, аммо фақат ба гӯштини ҷудо пайвастӣ, яъне шуро аз синни 10-11 солагӣ. чӣ қисса буд нақл мекардӣ? бале, маро бисёртар падарам ба гӯштин завқи бисёр дошт. маро ба онҷо ба зали гӯштин бурд. ман дар он ҷо тӯли 5-6 сол тамрин кардам ва хеле ҳам ба ман маъқул буд. аммо ҷавонӣ чӣ хеле шуд ки ман гӯштинро тарк кардам ва 1-2 сол ҳамчун шавқманд машқ мекардаму машқи аз таҳти дил набуд. барои чӣ вақте ки туро падарат бо ифтихор ба гӯштин бурд ва орзуҳои зиёде дошт, чанд сол машқ кардӣ ки партоф кардӣ? ман 6 сол машқ кардам гӯштинро. он замон хеле хурд будам ва ҷавонӣ буд, чун аз ҳамин сабаб ман гӯштинро партофтам. давоми 6 сол бо дили нухоҳам машқ кардӣ ё ки баъзан дар мусобиқаҳо ширкат мекардӣ ё чӣ буд? не, завқи зиёд доштам. ман дар мусобиқаҳо иштирок накардам. танҳо наврӯзиҳо мешуд, ман ба он ҷоҳо мерафтам ба наврӯзиҳо. модар ҳамешаву ҳамвора аз замони тифлии ҷигаргӯшаҳояш аз будгор хостдори он буда ки сиҳату саломат ва бидуни нуқсу иллате ба ҷиҳати ҷисмонӣ онҳо бузург шаванд барош давлатест беҳадду беохир. чаро ки хоре ба пӯи фарзанд халад, на ки як захми ҷигарбанд бувад. лобал рост ба ҷигари модар мехалад. бонӯ баҳринисо баҳри хосту хоҳиши дили афзалшояш ки дар кӯдакиш ба гӯштӣ завқу ҳаваси беандоза дошту шуғл ҳар чӣ мехост ҳамонаш мекард. бимиҷоне ки тамринҳош ба қадри дақиқае қафо назанад. ба гоҳи мусоҳиба иқрор омад ки афзалшояш аз азал тафовути куллӣ дошт аз бачаҳои дигараш. ҳар боре ки ягон ҷоиза баланд гиранд ба ягон мусобиқа раванд, мо фахр мекунем, барои чӣ ки ҳар боре ягон маъракада мешинем, ягон ҷода мебинанд ҳамсояи хеш табора. фақат гапи ҳамин аст ки афзалшо модари варзишгар, модари спортсмен гуфтан маро бай мекунам. ман хурсанд ҳастам аз ин кораш. вақте афзалшоҳ аз ҷудо дилсарду дилмонда шуд, дигар тарки машқу тамринҳо гуфту рафт аз ин ришта ва чанде ба тамом аз варзиш дур шуд. дар ин радифу росто баъди чанд фурсату фосила нигоҳу назару диди инсоншиносии муҳаммад сидиқ ҳамидзодавори мураббии кордону роздони риштаи пауэрлифтинг ва ё сеҳарба афзалшоро пайдо карду ба ин пайраҳа пайвастани ҷавони гарояндаву ошиқи варзишро пешниҳоди омадан ба толор намуд. пагоҳи дигар ӯ бо боварии комил ба қувваву тавоноии хеш шитофт назди мураббии наваш бодвор.
соли 2013 якумин бор ки ман дар зали цементзавод унҷо устодӣ мекардам, якумин бор омад. Вай вазни 85 килограмм буд. Ва аз ҳамон сол мо сар кардем тамринро. Повзрослев, этот парень окреп, и вот видите, какие результаты показывает. Я думаю, что в дальнейшем этот парень сможет дальше еще больше показывать результаты. А то, что он бросил один вид спорта и занялся другим, значит, у него было желание этим заняться. Может, он в этом пауэрлифтинге увидел более перспектив больше. Понимаете? Если бы, например, сейчас бы в то время он бы не бросил бы борьбу, так сказать, и не занялся пауэрлифтингом, то у него бы сейчас, может, ничего не было. А он почувствовал то, что он может в этом спорте показать больше результатов. И реально так и получилось. Аз нигоҳи аввал ӯ хело тамринро дӯст медошт, меҳнат мекард. Аз ҳамин сабаб мо сар кардем якҷоя коркуниро. Чунки вақте ки варзишгар меҳнат накунад, сабр надошта бошад, вай ҳеҷ вақт ба қуллаи баланди варзиш намерасад. акнун падараш ҳамин гӯштинро бисёртар назм медид, ӯро дар ҳамин машқ мондан. аввал худаш инро интихоб кард, вазнбардорӣ интихоб кард. Вазнбардорӣ бисёр вай мушкил аст ва ҳар боре ки вай вазни вазмин мебардорад, мо модар ҳастем, камтарак дар мо вай мешавад, дили мо сахт мерасад дар дили мо. муҳаммад сидиқ ҳамидзода то қадри тавоноии хеш сар аз соли 2013 ба шогирди вафодору дӯстдораш афзалшоҳ розу ниёз, сиру асрор ва нозукиҳои риштаи сеҳарбаро ба тамом омӯхтаву аз ӯ вори як бачаи часпону дилбохтаи касбу кораш варзишкори бемислу монанд рӯёндааст. ҳамидзода муҳаммад сидиқ ин аввалин одаме аст ки маро ба ин намуди варзиш ҷалб кард. Якумин мусобиқаи мо мусобиқаи шаҳрӣ буд. маро гуфт ки аввалин бор биё ту ба мусобиқаи ҳамин шаҳрӣ буд баромад кун, шояд ки ҷо гирӣ. Ки онҷо дар вазни 85 кило вазни хуб буд, дар вазни 90 килограмм иштирок намуд ва дар онҷо 135 килограмм жимлёжа бо қувваи даст бардошт. бардоштани вазн бо пой 200 килоро бардоштам. 200 килограмм бо миён бардошт, ки ӯ якумин мусобиқаи ӯ буд. баъди як моҳ буд ман дар мусобиқа баромад кардам. аллакай баъди як моҳи тамрин дар мусобиқа ман тамрин мекардам, қувватам соз буд, қувват доштам. як моҳ танҳо техникаву усулҳои ҳамин варзишро омӯхтам ва баъд ман ба мусобиқаи шаҳрӣ баромадам. ман дар инҷо ҷои дуюм шудам. ин дар шаҳри душанбе мусобиқа? бале, шаҳри душанбе. амирбек аҳмадбеков ба сифати як мураббии донистакори риштаи мазкур афзалшоҳро аз нахуст рӯзҳои тамринаш чун як бачаи серзавқу пурмуҳаббату меҳнатдӯст мушоҳида намуда то ба диндам кӯмакаш мекунад. ба гӯи мусоҳиба ба мо иқрор омад ки риштаи сеҳарба ва ё пауэрлифтинг варзиши ниҳоят вазнин буда фақат иҷрои дурусти қоидаҳоро аз ҳар як варзишкор талаб мекунад. дар ин самту сӯ аҳмадбеков дар ҳаққи шогирди вафодораш афзалшоҳ зиёд кори хайр кардааст. вай як истеъдоди меҳнатдӯстӣ дошта. мисол ҳамун чизе ки ҳамун машқе ки намешуд рафт, ҳамун кор кара наметавонист, мисол маҷбур худро маҷбур мекард ки на ҳар одам ба ин кор вай аст қодир аст. барои ҳамин як чизи ваяш маълум шуд ки истеъдоди баландаш буд. намуди варзиши мо аз се ҳарба иборат аст ки аз як ҳарбаи ҳамин чиз истеъдодаш баланд буд.
яке ҳарбаи кисол шиштухез бо по бардоштан бо миён камтар нисбати варзиши бо даст бо арду даст сустар будам. имрӯз исми Афзалшоҳ Холовро ҳамчун як варзишгари риштаи вазнабардорӣ мешиносанд ва қадр мекунанд, на ҳамчун як гӯштингир. бале. ва мегузорем дар мавриди мусобиқаҳои ҷиддитар ки дар ҷумҳурӣ мегузаштанд, мақоми чемпионати ҷумҳуриро доштанд ва то он ҷое ки мо дарак дорем аз соли 2014 то 2017 пайҳам фақат ҷои аввал унвони қаҳрамонӣ дар кишвар. бале, ман шавқу рағбат зиёд пайдо кардам дар ин намуди варзиш ва кӯшиш мекардам ки вазни бардоштагиамро зиёдтар кунам ва аз ин сабаб ман дар тамоми мусобиқаҳое ки дар дохил мегузашт ҷумҳуриявии шаҳрӣ ман ҳамеша ҷои аввалро мегирифтам. акнун мусобиқаҳои беҳуболотаре дар майдонҳои муҳташамтарини гетӣ қаҳрамони қиссаи моро интизор буданд. ҳамин тариқ Афзалшоҳ ҳам бо омодагии ҷиддӣ ва камари мустаҳкаму боварии комил ба қувваву қудрату тавоноияш хост ҳунарашро манзури мардумони сайёра кунад ва соли 2015 дар арсаи номҷӯии нахуст ки мақомаш чемпионати Осиё буду маконаш шаҳри Алматои Қазоқистон, Афзалшоҳ муаррифгари кишвари мо буду дар натоиҷи умумӣ ки ҳеҷ боварӣ надошту интизор ҳам набуд, аммо мақоми аввалро касб кард. хуб, дар аввалин боре ки дар чемпионати Осиё дар Алматои Қазоқистон баргузор шуд, рафти соли 2015 ва дар нахустин бор унвони қаҳрамонӣ ба даст овардан, ин ба даҳан гуфтан осон аст, ба қавле чӣ гуна мушарраф шуд ба ту, чӣ гуна ҳамин даст имкон даст дод? мусобиқа чӣ гуна гузашт? мусобиқа хеле хуб гузашта буд. мо ҳамроҳии Ҳамидзода Муҳаммад Сидиқ ду нафар рафтем, Тоҷикистонро дар он ҷо муаррифӣ кардем. дар он ҷо 7 кишвари Осиё буд. худи ман 11 рақиб доштам. ман дар аввал бовар надоштам ки ман сазовори ҷои аввал мегардам ва дар рафти мусобиқа ман ҳамун рақибони худро дар амин бардоштани мо 3 маротиба метавонем вазнро бардорем, як вазнро имконоти 3 бор санҷидан аст. дар аввалин бор ман камтар вай кардам. баъд дар дуюминаш ман ба даври финалӣ гӯем гузаштам. мо ду нафар мондем, онҳо 9 нафари дигар қафо монда буданд. ва дар вай сеюме бардоштагиам ман тавонистам ки чемпион шавам дар он ҷо. боз ҳам соли 2015, аммо ин бор чемпионати ҷаҳон шаҳри Екатеринбурги Россия. Афзалшоҳ баъди як бор бар бадани худ зам кардани таҷриба аз сабқати ҷаҳонӣ, дигар ин бор ҳам ғайратмандонаву мардона то ба арсаи қаҳрамонии ҷаҳон монд. вақте ки аввалин бор дар чемпионати ҷаҳон унвони қаҳрамонӣ ба даст овардӣ, ин барои кӣ пеш аз ҳама муҳим буд ва киро хушбахт кард ҳамин қаҳрамонии ту? Кӣ табрик мекард? аввалин бор мо ба чемпионати ҷаҳон ки соли 2015 буд ба он ҷо рафтем. ҳамроҳи мо 7 нафар будем, Тоҷикистонро муаррифӣ мекардем. ман рости гап мисли ҳамин мусобиқае ки дар Қазоқистон буд, аз худ қадар боварии комил надоштам ки сазовори ҷои аввал мегардам. вақте ки ҳамун шаҳри Екатеринбург рафт якуми маротиба, ҳамун тараф гуфтанд ки ҷои якумро гирифт, ман ва падараш бисёртар хурсандӣ мо бисёр шуд. он вақте ки онҳо ба фурудгоҳ рафтанд, ман ҳам модарам ҳам биёя гуфтам, ман хона да вайро пешвоз гирифтам. бисёртар ёру ҷурошу бародарашон бисёр омаданд. аввалш барои ман якта вайшит хурсандӣ бисёр шуд. хотири мо маро бисёртар ҳамин бардоштани вазн бо даст бисёр кӯмак мекунад. мо муҳорибаи сеҳарбавӣ мегӯянд. мо 3 намуд вазнро мебардорем, 3 намуд аст. با قوای دست با قوای бале, ман
бо қувваи даст аз рақибони худ то 40-50 килоро мегузарам. яъне мушакҳои дастҳои ту пурқувваттар аст. аз ҳамин сабаб бошад ман дар он ҷо ҳам тавонистам ки сазовори ҷои аввал гардам ва пайдар ҳам дар чемпионати осиё ва ҳам дар чемпионати ҷаҳон. бале ки онҷо зиёда аз 20 000 варзишгар буд ва 32 намуди варзиш онҷо иштирок мекард. бале ҳам варзиш ҳам сабук варзиш вазбин тамом намуд буд ки аз тамоми дунё омадагӣ буданд. ва онҷо мо якумин бор вақте ки баромад кардем баъди толеқ холназаров якумин варзишгарое ки мебошем мо ҳастем. Полша, Англия, тамоми ҷаҳон ки буд фаҳмиданд ки Тоҷикистон ҳам низ варзишгарои хубу боқуввату пурқувват дорад. соли 2016 буд макони баргузории сабқати навбатӣ мавзеи истироҳатии Исиққули Қирғизистон интихоб гардида буд. дар ин мусобиқа як гурӯҳ сеҳарбачиёни кишвари мо ҳам ширкат доштанд, мин ҷумла Афзалшоҳ Холов. соли 2016 барои қаҳрамони қиссаи мо аз ҳар ҷиҳат хушу хубу хотирмон буд, чаро ки сафар ба шаҳри барош ошнои Екатеринбурги Россия ва ширкат дар чемпионати ҷаҳону зурозмоии оливу нотакрор ҳеҷ гоҳу ҳаргиз аз дафтари ёдномаҳош тоза нашуда нест. ӯ дар ин арсаи номҷӯӣ ва майдони нангу набарду номусу ном нишони тиллову унвони қаҳрамони мутлақи ҷаҳонро дар риштаи пауэрлифтинг ба номаш ихтисос додан ёрист. ва ҳамин гуна дар Екатеринбург чанд бор чемпионати ҷаҳон баргузор шуд ва онашам мехоҳем инҷо қайд кунем ки чемпиони мутлақи ҷаҳон шудӣ. дар вазни чанд буд ва чӣ гуна доир шуд, сабқа чӣ гуна гузашт, аз он мусобиқа чиш барои ту хотирмон буд? мо дар он ҷо чемпиони мутлақ бале соли 2016 мо 7-8 нафар аз Тоҷикистон сафар кардем. киҳо ҳастанд ки бо ту рафта сафар мекунанд? Маҳмад Алиев Ҷалолиддин, Ҳамидзода Муҳаммад Сидиқ буд, Одинаев Давлатбанд, Салимов Солеҳ буд. хуб аз миёни ҳама амино фақат ба ту имкон даст дод ки қаҳрамон шавӣ, ҳамин гуна? Не, мо ҳама ба сари баланд баргаштем, ҳамаи мо соҳиби ҷой гаштем дар он ҷо, вале ман бо як рақиби хеле ҳам пурқувват буд ки ӯ пешакӣ дар интернетҳо навистагӣ буд ки ҳами хел овозаву дарозааш ҳалакай маълум бале буд. маро дар ин ҷо гуфтанд ки вай кам аст туда шанс. ва ба мо рафтем ҳамун мусобиқа баромад кардем. Ман дар он ҷо 15 рақиб доштам, аз ҳамаи онҳо гузаштам. ҳамун як рақибе ки пешакӣ дар интернетҳо вай кард, аз ман тарс дошти? бале аз ман камтар пеш буд ростӣ. ва ман 3 маротиба бардоштам, ӯ бо қувваи миён аз ман 20 килограмм зиёд бардошт. ман гуфтам ки акид ҷои дуюм шудам дар ин ҷо. баъд рафтам ҷои дуюм, гуфтам ҷои дуюм шудам дар ин ҷо. бо як маротибаи дигар гуфтам биё равон канед, ҳамун монитори калон мондагиам уҷа навистагиеда ки чӣ нишондод натиҷаҳо ҳаста. баъд рафтам нигоҳ кардам ки ҳардумон як вазн бардоштагием, 680 килоӣ. баъд вазни хидма дидам ки вазни вайда камтарак. баъд дидам ки ҷои аввал шудам. ва хеле ҳам хурсандӣ маро фаро гирифт ки фаромӯш намешавад. ман 88 кило вазни 90 баромад карда будам, 88 кило будам. ҳарифам 89 кило буд. 1 килограмм фарқ дошт. 1 килограмм вазн тавонист ки туро ба марҳилаи чемпионӣ расонад? бале ҳам чемпиони ҷаҳон шудам, ҳам чемпиони мутлақ. байне ки кадом вазни набошад ҷои аввал мешаванд, байни аввало боз якум шудам ман. соли 2017 боз ҳам шаҳри ошнои дигаре барои қаҳрамони мо, саҳеҳтараш Алматои Қазоқистон,
чемпионати осиё афзалшоҳ дар маҷмӯъ аз 3 навъи пауэрлифтинг бо бардоштани 732 килограмм рекордгузори ҷаҳон унвон гирифт. 2 нафар рафтем, дар он ҷо осиё иштирок мекард ки аз 7 давлат иштирок менамуданд. дар он ҷо сазовори ҷои аввал шуд ва чемпиони мутлақ ҳам низ дар осиё шуд. با وزن 217.5 کیلو با قوه دو دست برداشت. ما قریب همه چمپیونات‌هاش رو تماشا میکنیم و اگر در شهر دوشنبه گذارد اشتراک میکنیم، دستگیری میکنیم افضلشو رو. در این ردیف راستا اسلام‌الدین رستمов هم به صفت یک همسبق و دوست جانی افضلشاه اقرار آمد که بر محل میان آنها رشته برادری و قرابت نزدیک به تاب و تابش تابنده توانایی تمام رسیده که هیچ ناگفتنی. اسلام‌الدین از هر موفقیت و کامگاری دوستش همیشه افتخار میکند. از خوردی با افضلشاه گوشتین مشق میکردیم، بعد هم خیلی شد که به این نامدی ورزش گذاشتن. افضلشاه در عقیده خود استوار است، نقشه را که بکشد تا آخرش رو میرود و همین وش به من پسند، همین خصلتش به من پسند است. соли 2018 шаҳри Калгари кишвари Канада макони баргузории чемпионати ҷаҳон интихоб шуда буду. аз саросари сайёра варзишкорони зиёде дар он ширкат варзиданд. аз тоҷикистони мо фақат қаҳрамони барномаи мо Афзалшоҳ Холов парчамбардори ватану миллат буду бас ва дар ангезаи ватанхоҳиву шодмониву ифтихормандӣ аз ҳастиву шарафу номуси як миллати бузург ба майдони нерӯсанҷӣ бар шуд, вале оҳу афсӯсу пушаймониҳо сар шуд. дар чемпионати ҷаҳон дар Канада ширкат кардӣ. бале. баъди ҳама муваффақиятҳо, баъди ҳама музаффариятҳои бузург ки дар чемпионатҳои осиёву ҷаҳон унвони қаҳрамонӣ ба даст оварда будӣ, ин бор дар Канада фақат ки аз чемпионати ҷаҳон мақоми сеюм. масалан пешакӣ вақте мо суҳбат доштем, ҳам бештар аз 20 соати дар ҳавопаймо рафтанат, дар ҳаво парвоз карданат, иқлими ваз шудан, аз иштиҳо банд шуданат, ҳамино боис шудан ва ту ҳам танҳо будӣ дар он ҷо. ин чизое ҳастанд ки мураббиҳо гуфтанд. худат чӣ андеша дорӣ? бале, мо дар ин ҷо тайёрии хеле ҷиддӣ дида будем. вазни ман 101 кило буд дар ин ҷо. ман бояд ки 105 килограммда баромад мекардам ва ман дар он ҷо мехостам ки рекорди ҷаҳонӣ монам. ин чемпионати IPF мебошад ки аввалин маротиба ҳамин ман дар он ҷо сазовори ҷой гаштам. рохат гирифтӣ, яъне бале. обу ҳаво алӣ шудагӣ буд ва 21 соат фарқият буд. 21 соат фарқ. вақте ки танҳо буд, мақсад ӯ намедонист чӣ кор кунад. танҳо баромад кардан ин хеле мушкил аст дар шаҳри бегона. мақсад мураббӣ на танҳо дастгирӣ мекунад, мураббӣ ҳар як вазне ки мақсад варзишгар мебардорад, мураббӣ муайян мекунад ва инчунин дилбардорӣ ва хӯрока тамоми инро муҳайё менамояд. тӯли 22 соат танҳо самолёт парвоз кард. ман як ҳафтада 7 кило вазни худро бохтам. 7 кило вазни худро бохтам. ин ҷо агар рӯз бошад, дар он ҷо шаб аст. дар он ҷо шаб мешуд, ман бехобӣ мекашидам. рӯз мешуд, машқ тамрин намерафт. ҳамин гуна 7 килоро дар байни як ҳафта 7 кило вазни ман рафт. фарқияти мисол муҳити мо бо он ҷо фарқи калон аст. 12 соат фарқият дошт. вақте ки инҷа шаб мешуд, он ҷо рӯз мешуд.
او در این وقت خواب سر میکرد وایرو مثلا خوابالود میشد بعد ماش میکرد که ماش نرفت بعد دو روز من زنگ زد که معلم نشد از این کار بعد ما فهمیدیم که چیکار کند بعد اونجا یک وایش هست که مثلا همون جرغوتی همونجا رو حتما خوردن دکار که بفیدون باکتری که در مثلا محیط هست آدم رو وای میکند ارگانیسم بدور میکند و ما رفتیم پرسان کردیم که وزن من 93 کیلو من میتوانم که 93 کیلو برآمد کنم آنها گفتن که نه شما باید که 21 روز پیش ما رو خبر رسون میکردید با ما گفتیم خیلی چیز شدگیش بود 105 کیلو برآمد میکنیم چون از راه دور با کانادا رفتن برآمد کرد یا که غولی برآمد یا نبرآمد برآمد نیست با حواسمند شوم بسیارتر با نقصتر برآمد میکنم این یگان وای نیست وقتی که پهلوان صحنه دا برآمد یا که وای غولی برآمدگی یگان وای دشوریش نیست چون 7 کیلو خراب شدی این باعث میشد که 35 کیلو رفته بله من در اینجا پیش از رفتنم با قوای پای وزن رو برداشتن 280 کیلو بود با قوای دست باشد 222.5 کیلو برداشتم که این 13 کیلوگرم از رکورد جهانی زیاد میباشد در آنجا من با قوای دست 202.5 کیلو رو برداشتم 20 کیلوگرم از من کم شد این از تنهایی بود من خودم تنها بودم در آنجا کسی نبود با من کمک رساند کانادا رفت در کانادا با ما ویزا ندادن افضل شو یک تا افضل شو دادن ویزا تنها هم که تنها رفت خرسندی ما چیه همین bayrak توجیکستان همه برای دولت ما همینه هر جایی که ما با خلف افضلشو رقیق سفر کردگیم از جیب خود را سفر کردگیم مقصد یگان سپانسر نیست سرپرست ما نداریم بله در تاجیکستان اساساً رشته ورزش وزبین پاورلیفتینگ محاربه سیاربه ندارد سرپرست همون چمپیونات جهانی اگر در تاجیکستان میگذشت 100% در اینجا ریکاردسمن تاجیکستان جهانی میشد در این نمود چمپیونات IPF فدراسیون است در جمهوری تاجیکستان فعالیت میکند و من اولین شخص می باشم که نماینده می باشم که با چمپیونات جهان از این نمود فدراسیون اشتراک نمودم و در آنجا زیاده از 100 دولت دنیا اشتراک کردند و من 12 رقیب داشتم و در آنجا با من موثر گشت که جای سوم رو اشغال نمایم. ورزشگری ما خلف افضلشو که امروز توانست در مسابقه بین المللی در دولت کانادا اوید با پاورلیفتینگ ITF که این بهترین یک نمود ورزش زیبا است که امروز علاقه در جمهوری تاجیکستان خیلی رشد یافته است و در
бори нахуст дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат ин варзишгари мо дар мусобиқаи байналмилалӣ яъне ки дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзид ки дар ин мусобиқаи бонуфуз зиёда аз 100 давлати дунё ва беҳтарин варзишгарон ширкат варзида буданд ва ин мусобиқа тӯли зиёда аз 20 рӯз давом ёфт ва варзишгари мо Афзалшо тавонист ки дар вазни худ дар байни он беҳтарин рақибон ки имрӯз тавонистанд бо маҳорату баланди касбии варзишии худ давлату миллати худро муаррифӣ кунанд ва тавонист ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар байни дигар давлатҳои абарқудрати дунё баланд бардорад. хуб, Афзалшо, дар мавриди масалан паҳлӯи дигари истеъдоди ту агар қисса бикунем, ин ошпазӣ аст ки соли 2016 ҳам кафири тиллоӣ ба даст овардӣ. ин аз куҷо сарчашма мегирад? инам мерос аз падар аст ё ки инам ягон шавқ аст? мо ошро зиёд дӯст медоред? дар чойхонаи роҳат кор мекунем. фаъолияти ҳамешагӣ дорем. дар он ҷо муҳаммадҷон мегуфта ки ошпаз аст. ман аз он кас ошпазиро ёд гирифтам дар он ҷо. дар аввал ҳамчун ёдгиранда ёд мегирифтам. Шогирд, бале, шогирд будам. Баъд оста оста дар хона пухтам. дар хонаи ҳамун ягон ёру рафиқ, бародаро. баъд оста оста ёд гирифтам. соли 2016 озмуни ош шуд. Бале, ҳамун рӯз ҳамун Маҳмадҷон устоди ман натавонист ба он ҷо рафта. мо даъват шуда будем. ба ҷои ӯ ман рафтам. ман рафтам, ҳамун 20 килограмм ош буд пухтанда. ман пухтам чӣ хеле ки зарур меомад. дар он ҷо баъд барои тафтиш кардан аз дигар ҷойҳам буданд. зиёда аз 100 дег зиёд, 100 ошпаз зиёд буд дар он ҷо. бале, аз тамоми ҷумҳурӣ. ман аз худ боварӣ надоштам ки ба чунин миёни 100 ошпаз фақат кафгири тиллоиро ба ту доданд? бале, ман дар аввал гуфтем ки биё аки равем бефоида истодан ошпазои машҳур. ҳатто ҷои панҷумром намегирифтӣ ба гуфти худат? ба гуфти худам ҷо намегирифтам. ки падарам гуфт бест камтари дига бест. натиҷа маълум шава. ман аз худ боварӣ надоштам. баъд ҳамаи ошпазоро файрод кардан. рафтем. дар аввал номи маро гирифтан. ин як шараф, ифтихор. бале, падарат ашки чашм баровардӣ? бале, хеле ҳам хурсанд шудем. тағагӣ набудин? аниқ бидуни тағагӣ буд? дар он ҷо ин чиза набуд. одилона? бале, тағагӣ ба кор намера ростига. муборак бошад. аз хурдӣ орзу доштам ки ба олимпиада баромад кунам. чанд қадаре ки қудрат дорам, ман бояд ки дар ин роҳ сарф кунам ва ҳаракат мекунам ки як маротиба ҳам бошад дар олимпиада, агар насиб кардагӣ бошад, иштирок кунам. ниятам да ҳаст. сазовори ҷоям нагардам, ман розӣ ҳастам. ақаллан ширкат кунӣ? ҳам ширкат бошад бас аст. чунки туро ақаллан иштирокчии бозиҳои олимпӣ унвон баранд. барои худи ман ин хеле ҳам вай аст. зарур аст. бале. Афзалшо, ташаккур барои як суҳбати бисёр самимию пурмуҳтаво. хуш омадӣ. ташаккур барои шумо. ва ҳамеша дар фарҷом мегӯем ки бигзор ҳар орзу омуле ки дар дилат ҳаст ҷомаи амал бипошад ва бигзор ки қаҳрамони бозиҳои олимпӣ шавӣ. ташаккур. дӯстои азизу арҷуманд, расидем ба поёни барномаи навбати ифтихор ва ҳаминро мегӯем ки барои расидан ба қуллаи музаффарият инсон бояд ҳамеша талош кунад, ҷаҳд кунад ва такоппур дошта бошад. хайр, то дидорҳои дигар, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.